сафорати Федератсияи Русия дар Тоҷикистон барқарор шудани иртиботи мунтазами ҳавоиро миёни кишварҳо шарҳ дод. Валерий Катункин, сардори бахши консулгарии сафорати Русия дар Тоҷикистон, земни як нишасти матбуотӣ изҳор дошт, ки ҳукумати Русия аз вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон барои барқарорсозии парвозҳои мунтазам дархост гирифтааст. Масъалаи мазкур ҳал ва ҳамоҳанг карда мешавад. Маълумот дар ояндаи наздик пайдо мешавад, гуфт ӯ. Катункин қайд кард, ки ниҳодҳо омоданд, ки бо назардошти ҳама чораҳо ва қоидаҳои эпидемиологӣ парвози ҳавопаймо байни кишварҳоро дубора барқарор кунанд. Агар дар дасти ман мебуд, ҳама парвозҳоеро, ки ҷавобгӯи талабот барои ҳаракати мунтазами миёни Русия ва Тоҷикистон аст, бо ду даст мекушодам. Бале, ман фардо онро мекушодам, гуфт ӯ. ёдовар мешавем, ки парвозҳо байни Русия ва Тоҷикистон охири моҳи марти соли ҷорӣ бо сабаби пандемияи коронавирус қатъ карда шуд. Дар робита ба ин, шаҳрвандон дар кишварҳое монданд, ки вақти баргаштан ба ватан надоштанд. ҳамчун дар доираи барномаи бозгашти ҳамватанон аз хориҷи кишвар, Русия ва Тоҷикистон парвозҳои мунтазами чартерӣ ҷорист. Дар моҳи август Русия парвозҳоро бо як қатор кишварҳо дубора барқарор кард, ки дар он ҷо вазъияти паҳншавии коронавирус мӯътадил аст, аммо парвозҳои муқаррарӣ бо Тоҷикистон то ҳол манъ карда шудааст.